пеша ва махсусан ки дар ҳамин рӯзо аз вилояти хатлон шаҳри бохтар соҳибкори инфиродӣ исмоил маҳмадзоир кӯмаки моддии ғизоии худро дар интернет гузориши навори видеоӣ нашр шудааст, ки дар он набираи президент Эмомалӣ Раҳмон Исмоил Маҳмадзоир дар шаҳри Душанбе, вилояти Суғд ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба тақрибан 2000 оилаи ниёзманд, ятимон ва маъюбон кӯмаки ғизоӣ расонидааст. кӯмак аз хӯрокворӣ ба монанди орд, шакар, биринҷ, равған иборат мебошад. дар гузориш Исмоил Маҳмадзоир соҳибкори ватанӣ номида шудааст. ба соҳибкор Исмоил Муҳаммадзоир ва иқдомҳои пешгирифтаи ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. ёдрас мекунем, ки қаблан расонаҳои давлатии Тоҷикистон иттилоъ дода буданд, ки бозори Само дар шаҳри Ҳисор, ки ба Маҳмадзоир Соҳибов тааллуқ дорад, ба духтурони шаҳри Ҳисор ва беморхонаи Истиқлол дар Душанбе 70 тонна кӯмаки ғизоӣ ҷудо кардааст ва домоди дигари президент Шамсулло Соҳибов, ҷияни Маҳмадзоир Соҳибов 25 нақлиёти ёрирасонро барои беморхонаҳо дар вилояти Хатлон ҷудо намудааст. инчунин Озода Раҳмон, духтари дуюми раис ҷумҳур ва роҳбари дастгоҳи президент, тибқи иттилои расонаҳои расмӣ 100 кати хобӣ ва 100 маҷмӯаи хобиро ба беморхонаи ноҳияи Данғара интиқол додааст. Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии падаронаҳошон дар ин вазъияти ба амал омада ба оилаҳои камбизоат ва қаблан дар бахши тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ аксҳои якчанд мошинҳои боркаш гузошта шудааст, ки дар онҳо баннер бо навиштаҷоти кӯмаки башардӯстона аз ҷониби поягузори миллат президент Эмомалӣ Раҳмон гузошта шуда буд, вале дар айни замон кӯмаки башардӯстонаи хориҷӣ дар васоити ахбори омма ба таври васеъ инъикос нагардид. зиёд ман маълумот дорам, ҳар рӯз ки маълумот мегирам, ҳам маблағҳои пулӣ, ҳам кӯмакҳои моддии дигар, маводи ғизоӣ, доруворӣ, дигар кӯмакҳо мегиред. коршиносоне аз вазъияти мавҷуда огоҳ буда қайд мекунанд, ки эҳтимолияти зиёд аст, ки тамоми кӯмакҳои башардӯстонае, ки аз номи президент, оилаи ӯ ва наздиконаш карда мешавад, ё кӯмакҳои башардӯстонае, ки ба Тоҷикистон аз кишварҳои мухталиф ва созмонҳои байналмилалӣ ворид шудааст, ё ин ки он аз ҳисоби буҷаи давлат гирифта шудааст. Ба ақидаи коршиносон, бигзор бо гумони он, ки хешовандони Раҳмон пулро аз ҷайби худ сарф карда бошанд, ҳам ин маблағҳоро онҳо дар тӯли 10 солаҳо инҷониб мардуми Тоҷикистонро ғорат карда ба даст овардаанд. дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои